Соз карданд, яъне комил ҳуқуқӣ барои ҳама ҳаст ва ин махсусият ва хусусияти ҳеҷ касе ва чизе нест. Хуб, мо ин эъломияро албатта тарҷимаша фонди Бузургмеҳр Ёров тарҷима кардагӣ буд ва омода намудааст. Воқеан ҳам заҳмат мекашанд, дасти гули эшон дард накунад. Ва мо қабл аз ин ки бештар вориди ин масъала шем, чунки 30 моддара аз эъломияи ҳуқуқи башар баротон тақдим намудем, ки огоҳ шудед ва фаҳмидед, ва феълан мо як меҳмоне дорем дар барнома, бародар Ҷамшед Ёров, яке аз ҳуқуқдонҳои маъруфи кишвар ва яке аз афроде ки воқеан ҳам дар мавриди ҳуқуқ ва озодиҳои инсон корҳои бешуморе дар ин шабу рӯзҳо ва дар гузашта ҳам анҷом доданд. Хуш омадед, Ҷамшедҷон, садотон гирон аст. Салому алайкум, Муҳаммад Иқбол, салому алайкум. Камерата метавонӣ ки, Ҷамшед, як хел кунем, чунки камераи худат як хеле аст ки яъне ки худат пасттар айман омадестай, яъне ки шакли истодан болотар, як хелаш. Тибқи ҳамон қонунҳои эъломие ки нав хонди, ҳама бояд баробар бошад. Ана, ҳама бояд баробар бошад. Ана, нав баробар шудем. Баробарӣ дар назар. Саломат бошӣ, Ҷамшедҷон, хуш омадед. Бовар, ҳамин барномаро ман аз аввал тамошо дорам. Ҳама ҳамин чизҳоро хондем, офарин, ҳамин 30 моддара гирифти, хондем. Ҳам баробари худат як бор дига хондум ва таҳлил кардум. Кани наход, гуфтум ки ман медонам, наход ақаллан як моддае набошад, ки дар Тоҷикистон 100% риоя мешавад, татбиқ. Ягон чиз, моддае ки ҳаст эъломияи ҳуқуқи башар, дар Тоҷикистон татбиқ ва риоят нашудааст ва намешавад. Воқеан дуруст. Намешавад. Ман як сар кардам акун навистани ҳамин моддаҳоро. Хай, ҳамин 30 модда, бо ҳамун 30 модда мондина дар дасти ман. Мисол, моддаи 7, 10, 18, 23, 26, дига усча гуфтум, биё нанависем. Мисол, агар моддаи 7-та бинем, бинед, чӣ мегӯяд: ҳамаи одамон дар назди қонун баробаранд ва бидуни ҳеҷ як тавофут ба ҳимояи баробари ҳуқуқӣ ҳақ доранд. Дурӯғ! Дар Тоҷикистон ҳама дар назди қонун баробар нестанд. Ҳамун қабул кардани қонун дар бораи Пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдату дигару дигар нишон медиҳад, ки ҳама баробар нест. Ва дар ҳамин чиз қонуни дигар ҳаст, санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, ки қувваҳои қонунҳоро нишон медиҳанд, ки кадом қонун бартарият нисбати дигар қонунҳо дорад. Сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷиҳати қонун, қувваи қонунӣ нисбат ба дигар ҳама қонунҳо боло ҳаст. Яъне ки он қонунҳое ки дар ҳамун зинагузорӣ, дар ҳамун систематика ё ки дар ҳамун дарахти қонунгузорӣ Тоҷикистон ҳаст, аз ҳама боло Конститутсия меистад. Он қонуне ки аз ӯ поён асту бархилофи Конститутсия ҳаст, қувваи қонунӣ надорад, эътибор надорад, ё худаш пурра, ё ин ки ҳамун қисмат. Дар Конститутсия ягон сухан дар бораи бартарияти Пешвои миллат гуфтагӣ нест. Яъне ки ин қонун ғайриқонунӣ барои афзалият додан, ягон манфиати худашонро пеш бурдану аз ҳокимият нарафтан қарор кард. Воқеан, яъне, Ҷамшедҷон, беҳтарин гап. Агар фикр кунем, ҳамин қонуни Пешвои миллат нақзи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон дар раддаи болотарин татбиқ шудааст, дуруст? Чун ҳуқуқи баробарии инсон вуҷуд надорад, дуруст? Ҳама дар назди қонун ва суд баробар нестанд. Ҳарчанде ки дар инҷои хел менависанд, Тоҷикистонам қабул кардааст, ки мо кӯшиш мекунем, мана ҳамин хеле давлат созем, эҳтиром кунем ҳуқуқи инсон, вале ки ин хел нест. Моддаи 10 мегузарем, агар иҷозат диҳед. Бале, 10-ум модда. Ҳар як инсон барои муайян намудани ҳуқуқу ӯҳдадориҳояш ва муқаррар кардани асоснокии айбномаи ҷиноятие, ки ба дӯши ӯ гузошта шудааст, ба таври баробарии комил ҳуқуқ дорад, ки парвандаи ӯро суди мустақилу бетараф, ошкоро ва бо риояи талаботи адолат баррасӣ намояд. Дар Тоҷикистон медонем, ки на суди мустақил аст, на бетараф аст, на ошкоро. Парвандаҳо дар муассисаҳои ислоҳӣ мегузаранд, дар СИЗО мегузаранд, ошкоро нест, пинҳонӣ, бетараф нест, барое ки онҳо аз тарафи сардори як ҳизб таъин карда шуданд, ҳизбе ки ҳоло ҳоким аст дар Тоҷикистон. Судҷоҳоро сардори як ҳизб таъин мекунад ва боварӣ ҳам дорам, ки бисёри ҳамин судҷоҳо аъзои ҳамин ҳизб ҳастанд ё ки тарафдорӣ мекунанд ошкоро ҳамин ҳизбро. Яъне ки дар ин ҷо бетарафӣ нест, мустақил. Яке аз критерияҳои дигар, судҳои мустақил бояд бошанд. Вале суди мустақил бояд вобастагӣ надошта бошад, на аз ҷиҳати таъинот, на аз ҷиҳати таъминот, на аз ҷиҳати интихоб. Дар он ҳолате ки вақте ки судҳоро худи аҳолии ҳамон маҳал интихоб мекунанд ё ин ки ақаллан раиси судро худи ҳамон аҳолӣ интихоб накунад, ягон хел дар бораи мустақилият гуфтан мумкин нест. Ин хел моддаҳоро ҳар ҳамин 30 моддаро мешавад дар инҷо таҳлил карду бо мисол овард, ки бархилофи ҳамин эъломия ҳаст, бархилофи он ҳуҷҷатҳое ки баъди эъломия омадаанд. Ва як чи гуфтанӣ ҳастам, Муҳаммад Иқбол ва тамошобинони гиромӣ, ин эъломия аст, ин соли 1948 аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид қабул мешавад. Чӣ хеле ки шумо дар пешгуфтор хондед, яке аз сабабҳои қабули ҳамин ин натиҷаҳои ҷанги бузурги ватанӣ, ҷанги дуюми ҷаҳон аст, ки тақрибан як 90 миллион одам вафот мекунанд, мурда мешаванд. Истифодаи яроқи ядроӣ, истифодаи яроқҳои химиявӣ, экспериментҳои тиббӣ, сохтани лагерҳои консентратсионӣ, бениҳоят як ваҳшиёнат ба вуҷуд меояд, мегузарад. Ва якумин ҳуҷҷати умумиҷаҳонӣ ҳаст, умумисайёравӣ аст, ки дар он дарҷ гардидааст, ки инсон дорои ҳамин хел ҳуқуқҳо ҳаст ва риоя карда шаванд. Албатта ки бе ин ҳуҷҷат ҳам ҳар як инсон ҳамин ҳуқуқҳоро ва озодиҳоро доро ҳаст. Аз рӯзе ки ӯ таваллуд шуд, инсон таваллуд шуд, новобаста аз оне ки вай мисол аробакаш аст дар Бангладеш ё ин ки писари ҷаноби олӣ аст дар Тоҷикистон, вай намедонам актёр Бред Пит ҳаст ё ин ки ҳамсояи шумо мисол ҳаст дар ҳамон подъезди шумо, Муҳаммад Иқбол, ҳамаи онҳо як ҳуқуқ, як вазифа, як озодиҳо доранд. Хуб, бо кадом моддаша, яъне ки аҳамият додед дар вақти хонданум? Хайна, биёен моддаи 18 навистам. Моддаи 18. Ба моддаи 18. Моддаи 18. Ҳар як инсон ба озодии фикр, ба озодии фикр, виҷдон ва дин ҳуқуқ дорад. Ин ҳуқуқ аз тағйири озодонаи дин ва эътиқод, пайравии озодонаи дин ё эътиқоди худ чӣ ба тартиби инфиродӣ ва чӣ якҷоя бо дигарон, ба таври оммавӣ ё хусусӣ дар таълим гирифтан, ибодат намудан ва расму оинҳои динӣ ва маросимиро иҷро кардан иборат аст. Диққат кунед, дӯстон, дар аввали ҷумла чӣ мегӯяд? Ҳар як инсон ба озодии фикр, виҷдон ва дин ҳуқуқ дорад. Дар давом рафтан мегирад дар бораи дин, эътиқод, умуман такя ба дин мекунад. Дигар дар бораи фикр наменависанд ягон чиз. Инам камбудӣ дорад, ҳамин эъломияи ҳуқуқи башарам камбудиҳо дорад. Дар инҷо дигар дар бораи фикр наменависанд, дар бораи виҷдон менависанд, вале пурра шарҳ дода шуда нест, ки виҷдонаш чист. Яъне ки манзури шумо ҳамин аст, ки бояд ки дар бораи фикр бисёр менавиштанд, ки то ин ки афроде ки фикр мекунанд барои фикру андешашон мавриди, яъне ки таҳқиру табъиз ҳамин қарор нагирад. Манзур ҳамин аст? Бале, фикр ин чизе ҳаст, ки барои фикр набояд одам ҷазо гирад. Фикр ин фақат фикр аст, ки дар мағзи сари инсон аст. Вале агар фикр ба ягон амал табдил гардад, мисол агар он боз амали манъ шуда бошад, агар ин амал хатар ба ҷамъият дошта бошад, ба дигар ҳаёту саломатии дигар одамон, дар он маврид мумкин аст, ки барои амал одамро ҷазо дод, лекин барои фикр ҷазо додан мумкин нест. Мисол бинед, касе барномаи шуморо тамошо мекунад ва суханони шумо ба ӯ маъқул мешавад ва метавонад ки фикр кунад, ку суханои Муҳаммад Иқбол дар барнома дуруст аст, ман инро дуруст мешуморам. Вале ҳамин ақидаи худашро чӣ хел нишон медиҳад? Ба лайк, ба подписатсия ва дигару дигар. Ин амал ягон хатар ба ҷамъият намеорад. Ин таблиғ кардани суханони Муҳаммад Иқбол, аку ба назари ҳамону ҳукуматиё тафриқаандозӣ, ман умуман намедонам ин тафриқаандозиш чие, чӣ хел муайян карда мешавад, ки кадом гап тафриқа меандозаду кадом гап намеандозад. Тафриқа худаш чист, ман намедонам. Бовар кунед, ман намефаҳмам тафриқаш чист. Бисёр гапҳои тоҷикия ман сарфаҳмам намеравам, намедонам калимаҳо нав баромаданд ё ки мо соз нахонда будем дар вақташ. Ишсоро ақли мо худо намегирифтааст, яъне ки ҳама Милали Муттаҳидам ягон нафаро намегирад, ки ӯ чӣ маъне дорад, ба ҳамон хотир ӯро фақат пешвои миллат медонад. Ана гурӯҳи экспертҳо бо ҳамин чизе ки менависанд, ана тафриқа. Бинед, Маҳмадали Ҳаиб дар як Мақола нависааст, ки парламенти Тоҷикистон парламенти нокора аст. Дар вақти ҳукм маҳз анамин ҷумла меояд, ки таҳқир карде шумо. Шумо ба анамин таҳқир кардед, ҳукумата таҳқир карде ва бо ҳамин иборае, ки дар газета «Нигоҳ», ба фикрам, газета «Нигоҳ» буд, газета ҳизби «Нигоҳ» набуд? Бале, бале, «Наҷот». Дар ҳамун газета ҳамин чиз нашр карда шудааст, намедонам, 2011 ё 2013, чанд сол пеш аз боздошт шуданаш. Экспертҳо ҳамин ҷумларо аз байни ҳамон матн мекунанд, мегӯянд, ки дар ин гап, яъне ки дар гапе, ки парлумони Тоҷикистон парлумони нокора аст, ягон кор намекунад, фаъолият аз рӯи қонун намебарад, бояд иваз карда шавад, даъвати оммавӣ барои бо роҳи зӯроварӣ сарнагун кардани ҳукумати Тоҷикистон аст. Бинед, чӣ хеле ки хоҳанд, ҳамин хеле тоб медиҳанд. Вале инсон дар ин моддае, ки мо мебинем, 18, озод аст дар фикраш, озод аст дар баёни фикраш, озод аст дар озодии виҷдон гуфтанд. Аку гӯё ки виҷдон баста шудааст ё ки виҷдони ноозод доранд инсон. Ин дигар маъноро дорад. Маънои онро дорад, ки инсон дар назди виҷдони худ пок бошад, бо виҷдони худ ҳамоҳанг бошад. Бовар дорӣ ба Оллоҳ, марҳамат, виҷдонат пок, рав мачид, ба Оллоҳ бовар кун, ибодат кун, саҷда кун. Бовар дорӣ ба Аҳуромазда ё ки намедонам, як чиз дигар, рав ба он ҷо. Бовар дорӣ ба лампучкаву чӯбу тахтаву гов, ибодат кун ба он. Як кас туро ҳаққи иваз кардани идеологияи туро надорад ва ту озод метавонӣ, ки ҳамин ақидаи худатро тоқа, танҳо ё ки бо дастаҷамъӣ, бо дигарон пайравӣ кунӣ. Мисол, дар Тоҷикистон ман бовар дорам, ки ҳукумати мо ноуҳдабаро аст. Ин фикри ман аст, эътиқоди ман аст. Вале агар ман ҳаминро ҳозир гап занам ё ки як кас аз дохили кишвар гап занад, вай ба муддати 2,5 моҳ нобуд мешавад. Ҳеҷ кас намедонад, вай дар куҷо аст, адвокатам наметавонад ӯро ёфта. Ва баъд аз 2,5 моҳ мумкин дар СИЗО нисбаташ парванда гузарад. Агар ташкилотҳои байналхалқӣ боз номанависиву фишори ҷомеаи шаҳрвандӣ зиёд шавад, баъд мумкин баъд аз 6 моҳ Раҳмон Юсуф дар ягон ҳамон спектаклҳое, ки дар як сол ду бор мекунад, ҳамон нишастҳои матбуотӣ, баъд гӯяд, ки барои тафриқаандозӣ зиндонӣ шуд. Хайна, боз як моддаи дигар, як моддаи дигар, моддаи 23: инсон дорои ҳаққи меҳнат, интихоби озодонаи кор ва шароити одилонаи мусоиди меҳнат ва ҳаққи ҳимоя аз бекорӣ аст. Ман ҳозир намедонам, ки барои бекорон дар Тоҷикистон чанд сум метиҳанд. Мана, тамошобинони муҳтарам, шумо метавонед нависед дар комментариё, ки дар Тоҷикистон барои бекорон чанд сум метиҳанд, ки шумо кор наёфтед? Пул наметиҳад дар Тоҷикистон. Доранд ҳамтари чиз, ки 50 сума, 60 сума дар як сол як бор бояд битиҳанд, ки ҳамонро наметиҳанд. Ҳам пулро мегиранд, метизанд Вазорати меҳнат ва шуғли аҳолӣ, бале. Дар як сол 50 сум? 150 сума, 200 чанд сума, ҳамин хеле ҳаст. Қонун медонам ман, ки ҳаст, вале уна наметиҳанд ҳамара. Ӯ ҳамута менависанаш, ранги ҳам мурдое, ки ай Россия Раҳмонов бировардагия, ки 1200 сум барои ҳар як ҷасада овардан ай Россия ҷудо кардагия тавассути парлумон ва сафорати Тоҷикистон, тавассути Вазорати меҳнате, ки намояндагиш дар Русия ҳаст. Уна мардум пула ҷамъ мекунанд, ино мегиранд, мебаранд, ҳамаи корро туғрӣ мекунанд. Ай морг мераванд, коғаза мегиранд, ки ира пула ба мардум мебаранд, метиҳанд. Корманди сафорат қатъи корманди Вазорати меҳнат мераванд, дар сафорат пула метиҳанду пула дар ҳисоби худшон мегузаронанд, гӯё ки ҳамуно ҳамин мурдаро Тоҷикистон рӯй карданд. Фаҳмидеса, хелала? Ана бинед, давоми ҳамин модда дар бораи анамӣ мегӯянд: ки ин одаморо таъин карда ҳамчун сафир ё ки кормандони консулгарӣ дар давлатҳои хориҷа. Агар озодӣ ба дастрасӣ ба меҳнат мебуд, мувофиқи ҳамон малакаи инсон, дониши инсон, мо ин қадар эксперти бесаводе, ки дар натиҷаи ташхисҳои ва ё ҳазор одам зиндон рафт, надоштем. Мо ин қадар духтурои бесаводе, ки мисол, дар ёдтон бошанд, гуфта буданд, ки як писарча вафот мекунад, ира ягон ҷо набаред, табобат дар кор нест, ҳичи хеле пайдо намешуд. Мисол, биёед бинем, прокурорҳои ноҳияҳо кӣ мебошанд ва чӣ муносибат ба ҳамин системаи давлатдорӣ доранд, падару модарашон дар куҷо кор мекунанд, амакошон, тағоиёшон дар куҷо кор мекунанд. Як назар кунед. Ягон одами оддӣ нест. Судяҳо, магар судя шудан дар Тоҷикистон бепул фақат ба дониш имконият ҳаст ё ки нест? Тамоми вазифаҳои калидӣ, агар мо гирем, вазифаҳои калидӣ дар ҳукумати Тоҷикистон ба як минтақа алоқамандӣ доранд, минтақаи Данғара. Намедонам, ягон нури илоҳӣ задааст дар ҳамон минтақа, ки тамоми вазирҳову кабирҳо аз ҳамон минтақа интихоб мешаванд, донишмандон аз ҳамон ҷо. Ин ҳамаш аз он шоҳодат медиҳад, ки ҳамин таҳлилҳо, ки ягон нуқтаҳои эъломияи ҳуқуқи башар чиз намешавад, дар Тоҷикистон риоя намешавад. Ва аз рӯи қонун, агар аз ҳақиқат гирем, эъломияи ҳуқуқи башар ин фақат як эъломия аст, як ҷамъи эълонҳо. Мо ҷомеаи ҷаҳонӣ шиштем, эътироф кардем, ки инсон бояд анами хели ҳуқуқҳоро дошта бошад ва дар заминаи анамин эъломияи ҳуқуқи башар баъд ҳуҷҷатҳои зарурӣ, ҳуҷҷатҳои ҳатмӣ ба давлатҳо қабул карда шуданд. Мисол, соли 76 дута паймони байналмилалӣ қабул карда мешавад. Бинед, 48 эъломия қабул мешавад, 76 ду паймони байналмилалӣ қабул карда мешавад, ки нуқтаҳои он барои давлатҳо ҳатмист. Дар эъломия навишта мешавад, ки ҳар як инсон ҳуқуқ дорад. Ҳар ҳуқуқ дорад, ҳеҷ гап не, доштааст ҳуқуқ, не ки дар паймонҳо менависанд давлатҳои имзокунандаи ҳамин санад ӯҳдадор мешаванд, ки фалон кора кунанд, фалон шароитро муҳайё созанд. Ин паймон, мисол, паймони байналмилалӣ доир ба ҳуқуқи шаҳрвандӣ ва сиёсӣ аст ва дуюмаш паймони байналмилалӣ доир ба ҳуқуқҳои иқтисодӣ, фарҳангӣ ва иҷтимоӣ, ки дар он ҷо дар ҳар ду ҳамин паймонҳо тамоми ҳамин 30 моддае, ки шумо хондед, боз пурратар, муфассалтар, равшантар навишта шуданд бо дарҷ кардани ӯҳдадориҳои давлат. Ва ана ҳамон лаҳзае, ки давлат нуқтаҳои ана ҳамин паймонҳоро вайрон мекунад, инсон ҳуқуқ пайдо мекунад, ки аз болои давлати худаш ба Созмони Милали Муттаҳид, ба комитетҳои муайяни Созмони Милали Муттаҳид шикоят барад. Яъне ки ҳамин эъломияи ҳуқуқи башар, вақте ки мо 30 модда ва бо бандҳо ва бо зербандҳои 1, 2, 3, яъне ки чанд таш доштанд, ки хондем, чуноне ки ҳамам шоҳид аст ва худтонам ки аз ин бештару хубтар огоҳӣ доред, Ҷамшедҷон. Ҳамина ман яъне ки мехоҳам бифаҳмам, ки ҳамин тавсияҳое, ки Созмони Милали Муттаҳид ба давлатҳои ҳуқуқтобеи худаш метиҳад, агар ҳамуно ҳамун тавсияҳоро риоят накунанд, чӣ чиз мешавад? То ҳол ягон чиз нашудааст. То ҳамон даврае, ки ҳозир дар асл агар гирем, қувва қонун, ҳама чизе, ки дар ин қонунҳо нависагӣ ҳастанд байналмилалӣ, ин ҳамаш дар коғаз ҳастанд. Ҳозир дар ҷаҳон як қонун ҳаст: қонуни манфиат, қонуни зур. Он чизе, ки ба зур манфиат меорад, вай метавонад татбиқ кунад. Баъд бозӣ мекунад ба паймонҳо, бозӣ мекунад ба эъломияҳову дигар дигар ҳуҷҷатҳо ва манфиати худашро пеш мебарад. Мисол, ҳуҷуми як давлат ба давлати дигар барои нефт бо баҳонае, ки ин давлат силоҳи қатли ом дорад, ё ки маҳдуд кардани ҳуқуқҳои инсон дар ҳамин давлат бениҳоят зиёд шуд, мо бояд як демократия барем, мо демократияро бо лағату бо шаттаву бо яроқ мебарем гуфта. Тавсияҳое, ки комитетҳо вобаста ба нақзи ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон медиҳанд, ҳамаш як хусусияти тавсиявӣ дорад, ягон маҷбурӣ нест. Барои чӣ Созмони Милали Муттаҳид ҳамин хел қарор ё ин ки ҳамин хел илова ба ҳамин қонунҳо намедарорад, ки мо бояд маҷбур кунем, ки давлатҳо риоя кунанд, давлатҳо пардохт кунанд, давлатҳо ислоҳ кунанд? То ҳол дида намешавад. Ин вобаста ба комитетҳову тавсияҳои комитетҳо ҳаст. Вале боз дар Созмони Милали Муттаҳид дигар структураҳо ҳастанд, судҳо ҳаст. Мисол, суди ҳуқуқи инсон дар Аврупо мисол ҳаст, суди Гаага аст байналмилалӣ оид ба ҷиноятҳои гуманитарӣ, зидди башарӣ. Дар он ҷо аллакай татбиқи иҷроиши қарорҳои ин судҳо барои дигар давлатҳо ҳатмӣ мешавад. Вале дар мавриде, ки Фалон маҳбуси сиёсиро озод кунед, фалон касро бозбинӣ кунед парвандаашро, ҳукуматро иҷро намекунанд. Яке аз сабабҳо, яке аз камбудиҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ, ҷомеаи шаҳрвандиву дипломатии ҷаҳонӣ ҳамин аст, ки баъди тавсияҳояшон онҳо фишорро аз болои ҳукумат умуман намекунанд ё ин ки бениҳоят кам мекунанд. Фишорҳои иқтисодӣ бояд бошад, фишорҳои санксионӣ бояд бошад, маҳдуд кардани рафтуомади ҳамон ашхосе, ки як даст доранд ба ҳуқуқвайронкуниҳо, дошта бошад. Дар ин маврид, вақте ки фишор болои ҳукумат, фишор болои аъзоёни ҷинояткорона ин ҳукуматҳо татбиқ карда мешавад, мумкин аст, ки ҳамин қарорҳо як риояташон ҳам дида шавад, як риоя карда шаванд аз тарафи давлатҳо. Бале, Ҷамшедҷон, дар мавриди, яъне ки тавсияҳое, ки Созмони Милали Муттаҳид ба баъзе аз кишварҳо медиҳад, ба баъзе аз кишварҳои мутамаддин, чунки худшона зери яъне ки хандахариши мардум қарор надиҳад ва аз яъне ки ҳамчун як кишвари демократия ва ҳуқуқбунёд ва кишварҳое, ки воқеан озод ҳаст ва рейтинги сиёсии худшона дар миёни индекси кишварҳо поён набаранд, комилан тавсияҳо риоят карда мешаванд ва ба онҳо яъне ки таҷдиди назар дар амалкардҳошон мешаванд. Масалан, давлати Фаронсаро аҳамият бидиҳед, ки як давлати лоик аст, як давлати дин аз давлат ҷудо аст, комилан як давлати бедин аст ва иштирок кардани раис ҷумҳури як кишвар дар як маросими динии як гурӯҳ сабаби хеле танишҳо ва кашмакашиҳо мешавад, ки ту хеле давлати мо демократием, як давлати светский, мо аз дин ин қадар ранҷ бурдем, вале ту, президенти мо, масалан, иштирок мекунӣ дар маросими иди динии як, масалан, чи. Яъне барои президенти як кишвар бояд ки динҳо эҳтиром дошта бошанд дар умум. Яъне и хеле не, ки бирава дар як ҷо иштирок куна, халос, ту президенти ҳамин ҷай давлати мо, давлати бединияй, мақсад, Фаронса мегӯяд, ҳамира ту бояд риоя кунӣ, тамом дига. Ҳатто президентшам ҳаққи мухолифат ба ин қонуни асосиро надорад. Яъне нигаҳ кунед, ки масалан чӣ гуна риоят карда мешавад он чизе, ки дар қонуни асосии кишвар аз 1700, хуб, ча панҷта инқилобе, ки панҷ тағйирот ё ҳукумате, ки сурат гирифт, ҳазору масалан 792 ё ки масалан аз он пештар то омад ба солҳои баъду баъди аз панҷум давлате аст, ки феълан мо иштирок дорем, манзуру зиндагонӣ доранд мардум. Яъне панҷ давраи ҳокимияти гуногуне, ки бо шаклҳои гуногун, аммо муҳим ҳамон як инқилоби кабири Фаронса буд, ки сурат гирифт ва мардум ва дар ин давлат яъне озодона зиндагонӣ мекунанд. Дар Тоҷикистони мо, як давлате, ки демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ягонаш мегӯянд, ҳамин вожаи калимаи дунявӣ дар ягон давлатҳои дигар, яъне ки оё ҳамин калима ва вожаи дунявият, яъне мо дунявията намебинем, светский слов, масалан, светский государство, вале воридш кардагиан дар масалан номи давлати мо, аммо ҳамин ҳамина, яъне ки дар ҳамин модда, дар ҳамин, яъне ки исме, ки бар Тоҷикистон гузоштанаш, чӣ чиз метавонед шумо дар ин масъала шарҳ дода, ки масалан чӣ, оё ҳуқуқи диндор поймол шуд, оё ҳуқуқи, масалан, ҳамин ҳуқуқҳои поймол шудааст дар ҳамин номгузории давлати мо ё не? Чӣ фикр доред? Ман дар бораи ин бовар не, фикрам накардаам, не ки дар бораи ҳамин светский, ки аз куҷо пайдо шуд ин чиз ва дигар номи қонунҳо, ё ки оддитарин чиза мегирем. Як вақт мактаби пеши хонаи мо, ки ман мехондам, мактаби рақами 11 буд. Ҳозир муассисаи таълимоти ҳамагонии миёнаи кимчи ким чизи. МТМУ, муассисаи таълимоти, бале, МТМУ. Агар диққат кунем, ҳамин 100% тарҷума аз забони русия аст. Дар Русия мактабҳоро ҳамин хел ном бурданд, ба русияш албатта, ҳамонро гирифтан, тарҷума карданд. Дар сарқонуни Россия овардааст, ки Россия это светское такое-то правовое государство, единое, унитарное, неделимое. Ҳамаро гирифтан, овардан дар Тоҷикистон. Ин гапи акаи Маҳамадалӣ ҳайта тасдиқ мекунам, парлумони нокора. О, агар мо давлати миллӣ бошем, ягон хусусияти миллии худамон барои чӣ нест? Барои чӣ президенту дигар намояндаҳои Қирғизистон бо либоси миллиашон, ақаллан яке аз ҷузъиёти ҳамон либосаш аломатҳои миллӣ дорад, ҳамон тоқичашон, сарпӯшон, аз мо ҳеҷ надорад? Аз мо фарқ намекунем, ки ин тоҷик аст ё ки тоҷик нест. Фақат диққат дода мешавад ба риояи ҳамин меъёрҳои фарҳангӣ, либоси фарҳангӣ пӯшед, ва ин дахл дорад фақат ба занҳо. Мардои мо чи, бефарҳанг будану белибос мегаштему? Баъд русҳо омадан, ба мо костюму брюка нишон доданд. Барои чӣ ина нишона медиҳанд? Дуруст аст, яъне 100% ин гуфтаи шумо, Ҷамшед ҷон, ҳамира далолат мекунад, ки вақти қабули қонуни дар масъалаи номгузорӣ, ки соли 98, 99, яъне ки баъд аз он қонун дар мавриди номи Тоҷикистон қабул шуд, раиси Думаи давлатии Русия ба Тоҷикистон омад ва таъкид бар дунявияти Тоҷикистон кард, ки ин сабаб ба пазириш ва қабули давлати дунявӣ, яъне ки агар дунявӣ бошад, светский бошад, ранги светский давлати Фаронса, мо яъне хушҳол мешавем, ки дунявӣ аст, яъне тамоман ба ягон кори динӣ ягон кас кордор нестай, вале на динӣ аст, на дунявӣ аст, на ҳеҷ чиша наметонем мо фаҳмида. Яъне барои мо як чизи хеле, бовар кунед, аҷибу ҷолиб аст. Боз чӣ гуфтанӣ ҳастам дар ҳамин мавзӯъ: дин аз давлат, мегӯянд, ҷудо аст ё ки давлат аз дин ҷудо аст. Вақте ки дин аз давлат ҷудо будааст ва дин ҳуқуқи дахолат кардан ба корҳои давлатӣ надоштааст, пас бояд ки давлатам аз дин ҷудо бошаду давлатам ба дин фишор наорад, дар корҳои динӣ дахолат накунад, муллоро мисол таъин накунад. Боз ҳам мегӯям, президенти кишвари мо сардори як ҳизб аст, ки ин мумкин нест, сардори як ҳизб президенти кишвар шавад. Афзалиятро фақат ба ҳамин ҳизб метиҳад, ба ҳизби худаш. Чӣ хел сардори як ҳизб мулло таъин мекунад, сар имомхатиб таъин мекунаду, намедонам, муфтӣ таъин мекунаду дигару дигар? Яке аз хатарҳо ба дилхоҳ давлати диктаторӣ, давлатҳои авторитарӣ он аст, ки онҳо дар асоси як идеологияи дуруғин, як идеологияи бофта пойдевори ҳам давлатшона сохтанд. Мисол, идеологияи фашизм, Муссолини, Бенито Муссолини ё ин ки Адолф Гитлер ҳамин хел чиз мекарданд, мардуми худро талқин кардану ҳамин хел дар сарашон, дар мағзи сарашон ҳамин идеяро ҷо доданд, ки Муссолини мегуфт: «Мо боқимондаҳои Рими бузург ҳастем, империя Рим месозем, мо одамои беҳтарину зуртарин, ҳама намешиданӣ». Гитлер ин идеяи вайро гирифта, боз инкишоф дод: «Мо ориёӣ ҳастем, мо беҳтарин ҳастем, аз осмон якум мо фаромадем, баъд дигарро аз мо пайдо шуданд, онҳо бояд ғуломи мо бошанд». Идеология онҳо сохтанд ва ба ҳамин идеология бовар карданд. Дар асоси идеология онҳо вуҷуд доранд. Дин агар озод бошад, ин як хатар ба вуҷуд меояд барои анамин ҳокимиятдорон дар намуди камтаъсир кардани анамин идеологияи бофташудаи инсон худаш аз пеши худаш бофтагӣ. Ҳозир идеологияи Тоҷикистон умуман маълум нест. Як вақт онҳо ба ориёии худашона мезананд, як бори дигар, намедонам, ба як чизи дигар мезананд, ин су мезананд, ин су, дар ҷустуҷӯ ҳастанд. Вале дин ҳамеша як идеологияе буд, ки мардуми як маҳалро, як ақидаро бо ҳам пайваст мекард. Ҳоло бинед, донишгоҳи олии динӣ ҳаст, инсон метавонад ба ӯ дохил шавад, вале донишгоҳи миёнаи донишкада ё ин ки мактабҳои миёна, мадрасаҳое нест, ки одам таълимоти ибтидоии диниро гирад. Ман намедонам, мумкин аст аз ҳамин тафаккури инсонҳои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад, ки давлат ба ҳамин хулоса омадааст, ё ин ки давлат дар ҳақиқат метарсад аз пайдоиши ягон идея, идеология, ки бар муқобили ин бошад ё ин ки алтернативаи ҳамин идеологияи давлатӣ бошад. Дуруст. Хуб, воқеан, Ҷамшедҷон, дар охир як савол аз шумо ҳамина карданӣ ҳастам, ки Тоҷикистон бо будани ҳамин ҳукумате, ки феълан сари кор аст, оё озодӣ дар Тоҷикистон татбиқ мешавад ва ин эъломияи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон татбиқ ва амалӣ карда мешавад ва ё ин ки бо будани ин режим ва ин ҳукумат татбиқи ин лоиҳа ва ҳамчун як давлати воқеан ҳам ки озоду демократӣ ва ҳуқуқбунёд бошад, мо имкон дорад, ки дошта бошем ё ки пайдо кунем? Ба он системае, ки ҳозир дар Дохили Тоҷикистон аст, ба ин давлате ки мо дорем, ба ин сардороне ки мо дорем, татбиқи ҳаматарафа, пурра, баробар, ки ба ҳама дахл дошта бошанд ҳамин ҳуқуқҳо. Чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, ин ҳуқуқҳо, ин озодиҳо ба як гурӯҳи муайяне тааллуқ доранд, ба ҳама не. Озодии меҳнат, озодии озодона тарк кардани, рафтани кишвар, озодона, мисол, як кори дигарро кардан, интихоб шудан ба ягон вазифа ҳама надорад, як гурӯҳи муайян дорад. Бо ин кишвар, бо ин мардум, бо ин ҳукуматдорон айни ҳол бовар кардане, ки як якбора худ ба худ инҳо ба хулосае мебиёянд, ки биёед, қонунгузорро дигар кунем, биёед, ислоҳ шавем, ғайриимкон аст. Ин як содагӣ аст, агар ба ин бовар кунем. Тағйирот куллӣ бояд бошад, тамоми система бояд аз нав карда шавад, тамоми кадрҳо аз нав карда шаванд, ё ин ки кадрҳое ки ҳасту дар ин ҳукумат кор мекарданд, бояд аз як санҷиши муайяне гузашта шаванд. Баъд дар натиҷаи сохтани як ҷамъияти дигару навину озоду мардумсолор, баъд мумкин аст, ки ҳамин меъёрҳо дар Тоҷикистон татбиқ карда шавад. То ин вақто ин меъёрҳо фақат барои як гурӯҳи одамон татбиқ карда мешаванд, ба тамоми халқ не. Дуруст, саломат бошед, Ҷамшедҷон. Воқеан ҳам заҳматҳои шумо дар мавриди ҳуқуқ ва дар мавриди он чӣ ки барои чашм кушодани миллат ва мардум мегардад, хеле назаррас ҳастанд. Худованд бародари гиромии мо Бузургмеҳр Ёровро аз зиндони ин золимон халос бигардонад ва Худованд барои шумо сабр ва истиқомату дар муқобили ин ҳама мусибатҳое ки бар шумо мутаҳаммил аст ва онро мутаҳаммил гаштаед, Худованд барои шумо сабр диҳад. Воқеан хизматҳои шоёне барои бедории ҳуқуқии ин миллат анҷом дода истодаед. Саломат бошед, бародар Ҷамшедҷон, бо иштироки хубатон дар ин барнома.